Ассалому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам, ки ҳама кас ҳастед, сарбаланд, хонобод, тинҷ ҳастед. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Бародарони азиз, мо қарор дорем айни ҳол дар молбозори колхози Коммунизм, ноҳияи Қумсангир. Хушу тамошо кунед, бародарони азиз, бозорро мо навор мекунем баҳри шумо. Шумо баҳри наворои мо як таи лайка дареғ надоред. Иншоалло, ки чизе ки бародари мо, подписчикони мо хоҳиш карданд, ки ака, и бозор барои мо, баҳри мо буқачҳоро навор, ки чанд ҳафташ мо ғунаҷӣ навор мекунем. Ин ҳафта хоҳишам бачакҳои ғарибе, ки барои нархи буқачҳоро фаҳмидан пурсанд, буқачҳои мардиара. Иншоалло, ки мо ҳозир наворро шурӯъ менам. Ай буқачакҳои ёшад барои бастан, барои сарои замин, мақсад барои мол кардан, барои ояндашон. Иншоалло, сухани шуморо мо не намегем, баъд шумо якта навори хуб мекунем. Шумо як таи лайка дареғ надоред. Иншоалло, ки навор навори беҳтар мешавад. Шурӯъ менем навроз. Бародари азиз, ина, бародари азиз, ана буқачаки симентала 11 000 сомон карда мегӯяд. Гардани хуб дорад. Хайр, мол молаки тоза, гусараш ба фикр, ки очаша фурӯхтан, худаш монда дасти яка. На, хушу тамошо кунед. 11 000 карда мешавад, карда мешавад. Медонед, оча жидош кан, кам кам бобо дорад, лекин мола молаки баъзе ягон чи боло шава мет мега ака. Ду сар буқачаи дигар майда барои мол кардан, ҳарчанд молакҳои базир. Корпусҳо шумо тамошо кунед, чӣ хел молакҳои хушрӯ. Бухтар Сити, ҳарчанд молакҳои буқача. Буқачаша чанд пул гуфтӣ? 10 000-ро, 10 000 меган, муомила дора. Бозор чӣ пурсидаист чира? Карда истода надодааш. 8000-ам карда мега, 8500-ам надода. Бача хушрӯа. Бародарони азиз, ишам қатъия мустафеда, ҳарчо ая одаман инамеш дар як ҷоягирам фурӯхта мешавад, тоқа тоқарам фурӯхта мешавад. Ӯ якме, ки сафедак буд, қатъия ҳаму ҳардуш ая одаман. Иша чанд пул гуфтӣ? Иша 9000 мега. Бозор чӣ пурсӣ? 8000 карда нада. Ина молаки наза ёшак мола. Рақамҳои телефон таб гу. 93 772 40 26. Бародар аз дар як ҷоягирам фурӯхта мешавад, тоқа тоқарам фурӯхта мешавад. Тамошо, хушру қафои мола тамошо кунед. Қатъи анаму моле, ки навор карда, қатъи ҳами сафедакаш як ҷоягидам савдо мешавад. Касе да ки маъқула, ба ҳамин рақамҳо занг бизане, харидор кунед. Ина бояд сарбухашак фасонаки дигар 11 000 мега, муомила дорад. Бозор ягон чи пурсиди шуд? То 10 000 сомона карданаш. Моле ки моли базе, ба ҳақиқат молаки базе бихшӯ. Тамошо кунед, то ки айнан хунавои моло, бародарони аз бохоҳаш. Имрӯз мол, худо ростӣ, камтар назар ба ҳафта ина камтар диромад. Моли хубам камай бозор, лекин моло базеба ками. Навори мо барш бародарон аст, ки баъди подписчикон пурсиданд, ки бухачҳои майдаро навор кунед. Имрӯз, иншоалло, ҳамаи навори мо бухачҳои майда мешавад. Анаи бухачара 10 500 мега, 98, 99 кардаиста. Сойкаи хуб доштааст. Хушрӯ тамошо кунед, бародарони азиз. Мола молаки дарози хуб аст, моли базе, бародари азиз. Яъне ду сар бухача камтар назар ба он навор кардаё калонтарай, ҳарчанд фигуракҳои хушрӯ доранд, молои стойкадори хубанд. Чанд пулшо гуфтӣ, бародар, ёра? 11 500-и мега, муомила доранд. Якҷоя пурсидан ягон чи бозор кард чанд? 11 000-и мега, 20 200, 20 300 кардан дар якҷоягӣ. Ҳардуш як размеранд, молакҳои наздаса, молои алафхӯр. Бародар азиз, моло дар якҷоягирам фурӯхта мешаванд, тоқа тоқара мега фурӯхта мешаванд. Ин пеши мол, бародарон аз бибинем, молакҳои калағаса, ки фасона. Рақамҳои телефон табгу, бародар. 919 61 01 09. Бародарон аз ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед. Ҳарчанд молакҳои базеба барои мол кардан, молои алафхӯр мола. Инара, бародарони азиз, 12 000 мега яка молак, моли гӯштдора, ки фасона будааст. Бозор чӣ пурсидира? 10 5 то 11 000 карда надодааш. Мола стойкаи хуб дора, мола ки и гӯштдорак да майда, як гӯштдорак аст, тез мепазада. Тамошо кунед. Ина, бародари азиз, як сар буқачаи дигар 11 000 сомон мега, муомила дорад. Бозор чӣ пурсидира? Саҳар мега 10 000 кун, бо 200 сум кам пурсида, ки мол молаки базе буда, стойкаи хушрам дора, ё шак мола барои мол кардан. Ина, бародарон, бо як сар буқачаи хушра 12,5 ҳазор мега. Инам молаки паст, не ки моли дарозиш, стойкаи хуб дорад, гардани хушрӯ дорад. Хушрӯ тамошо кунед. Сафои мо. Бародар, я бозор ягон нарх кард? 11 300 сум кардан надода. Ин мол стойкаи хуб дорад, гарданиш зури зурани. Касе бихара, бубуха, молаки базер мешавад. Подписчикони азиз, ина ду сар буқачаи баъзе бақи хушрӯ. Баъзе бародарон мегӯянд, ки таъриф, мо таърифш намедем. Ҳамин мол худаш арзишаш ҳамон хеле базебак мол, чизе ки ҳаст, мо ҳақиқатша мегӯем, ки аввал шуд. Бародарон, ҳамин бачаҳоро мо молошонро навор мекунем, ягон ча реклама намед. Чизе ки худшон бигӯянд, нархи навошонро мо ҳамонро мегӯем, мегзарем. Бародарон, аз ягон сумам дар кор нест. Мо да ягон чи, ягон кас талабам не, фақат баҳри мухлисомон я навор мекунем, ки тамошо кунем. Буқачаро ҳарча дар якҷоягӣ бибинем. Чанд пулӣ гуфтӣ? 25 000 мега, 23 000 бозор пурсидай. Камтар муомилаш монда, бародар. Одами бозор, касе харидор меша, муомилаи нағз мекунад, барои ки ҳамин одами бозор як брида нонаш доди, иншолло, ки қатид муомила мекунад. Молонам ҳарчанд дар якҷоягирам фурӯхта мешавад, тоқатуқарам фурӯхта. Моло ҳарчанд молакҳои базеб дастанд, ҳарчанд молакҳои базеб дастанд. Бародарони азиз, тамошо. Буқачаи фасона 12,5 ҳазор муомила дорад. Хушу тамошо кунед, бародар. Молам стойкаи нағз доштааст. 12,5 ҳазор муомила дорад. Бозор чӣ пурсидира? Нав харида мега, 12,5 ҳазор. Муомила дорад. Мола моли базебак. Ду сар буқача, бародарон, ранги дугонӣ метавонад, ҳарчанд як фигураанд, сиёҳ, молои баъзе бақи шуб дастанд. Чанд пулишон гуфтӣ, ёра? 14 ҳазори мега. Молаки молои базеб дастанд, ҳарчанд корпуси хуб дошта, ҳамаш зур зур, ҳарчанд молои зур дастанд. Ва ишам бибине, ҳарчанд сордораки фасонак дастанд. Бозор чӣ пурсид, ёра? 25,5 ҳазор кардан надода, камтар муомилаш монда. Молона стойкаҳои хуб доштастанд. Зури бад аст, ҳарчанд зура, ами бо моли ғавс аст. Ина боя сар ба қачаидга, бародарони азиз, хишро тамошо. Чанд пул гуфтира, бародар? 12,5 ҳазор. Бозор чӣ пурсидира? 11,5 ҳазор карда мега, 11 ҳазор. Ҳақи чай фасонак аст, камтар ёриш қамад, лекин молаки базеб. Ёшак мола, молаи мо навор кардем аз бародарон азиз, ҳамаш молакҳо ёшакра. Ана сабиқача оригинал, бародарон, беҳад стойкаи хуб, зоти хуб. Хушро тамошо кунед, беҳад по пари ғавси фасона. Хушро тамошо кунед, як хел товуши қафошам гард, беҳтарина, беҳтаринош ҳаҷат наре. Чанд пулш гуфтира? 15 ҳазор мега, муомила дорад. Беҳад моли базеб даст, ҳақиқат моли хушрӯай, сорча гусала ёша шохуш, майда майда. Бозор чанд кардира? 13,5 ҳазор. Аммо рақамҳои телефонтам бугӯ. 918 45 76 60. Бародарон, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед. Мол моли беҳтарин молай, иншо ки мол моли зури бад аст, на самом деле моли базеб аст, бетаъриф. Бародарон, рақамҳое гуфтем, гузаштем, ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, соҳиби мол одам бозор муомила мекунад. Ҳамин рақамҳои телефоне гуфтем, гузаштем, соҳиби анами моле ки дар дидаи соде, ина як бор дигар бибине, бародарони азиз. Анамиё дар якҷоягирам савдо мешаванд. Ина қатъи иша 13 ҳазор мега, бозор 11,5 ҳазор карда мега. Дар якҷоягирам фурӯхта мешаванд. 13 муомилаи хуб дорад. Ба ҳамин рақамҳое гуфтем, гузашта, барои қачаки зодор ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. Якҷоярам фурӯхта мешавад, тоқатоқарам фурӯхта мешавад. Ина бо якта ин биқа бақувваттаре, бародарони азиз, мол барои бастан, барои эмда бастан, гардани хуб дора мол. Акаҷон, чанд пул гуфтира? 13 ҳазор муомила дорад. Мол моли бақувват аст. Бозор чӣ пурсидира? 12,5 ҳазор кардан надода, лекин мол моле ки бақувват, стойкаи хуб дора, гардани хуб дора. Хуш тамошо кунед, бародарон. Аз ҳамин наворои мо баҳри шумо, ки шумо ай нархи навои мол бохабар шавед, не ки бародарон, як бор дигарам такрор шавад, баҳри ҳамин мол яктаи лайка бизане. Иншоалло, ки беҳтарин мол, стойкаи хуб дора, фигураи хуб дора, мол аҷоибот мол. Подписчикони азиз, дар ҳамин ҷо мо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. Баҳри ҳамин наворҳои моро қадр кунед, бародарон азиз, ки мо баҳри шумо навор мекунем, ки шумо ай нарх навои мол бохабар шен. Дар охири навор дастаҷамона ҳама каса, бародар, як дуои хайр дар ҳаққи бародарои ғариб мусофир мекунем, ки Худованд парвардигор бародарои ғариб мусофирро дар паноҳи исмаш нигаҳбон бошад, барори коршон кунад, баракат дар ҳаёту зиндагӣ, ризқ рӯзишон насиб гардонад, омадани дидори зану фарзандошон насиб гардонад, тавфиқи дар бандагӣ барои ҳар як яки мо насиб гардонад, инсофу тавфиқи зиёд, ризқи моро аз хазинаи ризқи ҳалол ато кунад, баракат дар касби ҳамаи мо насиб рӯзӣ гардад. То наворҳои оянда, худоҳофиз.